намояндагии расмии тоҷикистон дар назди созмони амният ва ҳамкории аврупо ба изҳороти расмии ҳайати амрико ва иттиҳодияи аврупо дар робита ба боздошти Хайрулло Мирсаидов хабарнигор ва раҳбари КВН тоҷикистон посух дод. дар номаи намояндагии тоҷикистон ки нусхааш рӯзи 24 апрел ба дасти радиои озодӣ расид гуфта шудааст парвандаи Мирсаидов сиёсӣ нест, балки як қазияи қаллобист. мақомоти тоҷикистон гуфтанд Хайрулло Мирсаидов соли 2014 гурӯҳи КВН-ро ба таври ғайриқонунӣ ва бидуни сабти ном дар сохторҳои давлатӣ таъсис додааст. ба иттилои онҳо Мирсаидов аз соли 2014 то соли 2017 дар ҷараёни фаъолияти худ беш аз 976 000 сомонӣ пули буҷетро сарф кардааст. аз ин маблағ ба гуфтаи дудситонҳо 300 000 сомонӣ гум шудааст. ба иттилои мақомоти тоҷик ба ғайр аз ин Хайрулло Мирсаидов дар тақаллуби санадҳо даст дорад. феълан таҳқиқ қазияи ӯ ба охир нарасидааст. ҳафтаи гузашта масъули созмони амнияти ҳамкории аврупо дар умури озодии матбуот Ҳарлем Дезир аз мақомоти тоҷикистон тақозо кард ки Хайрулло Мирсаидовро озод кунанд. ин созмон мегӯяд моҳи марди соли 2018 ба мақомоти тоҷик нома фиристода ҷараёни таҳқиқи парвандаи Мирсаидов ки ба эътимоди Дезир ба фаъолиятҳои журналистиаш бастагӣ дорад изҳори нигаронӣ кардааст. Дезир аз Тоҷикистон хост ки иттиҳомоти зидди Мирсаидов бозбинӣ шавад. ҳоло Мирсаидов бар асоси 4 моддаи қонуни ҷиноӣ аз ҷумла исрофкорӣ ва барангехтани кина ва адовати милли, нажодӣ, маҳалгароӣ ё динӣ муттаҳам аст.